ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ва дӯстон, барои дастгирии канал лайк монда наворо падилитса кунед. мо боша наворо оғоз мекунем. топови ҷангвари UFC дар вазни ним сабук Мавсар Евлоев баъди ғалабааш дар муҳориба бар зидди Ҳаким Дауду гуфт ки бо кӣ муҳорибаи навбатии худро гузарондан мехост. Келвин Катар беҳтарин рақиб, Арнолд Аллен, Ҷош Эммет. муҳим нест ки кадоме аз онҳо, танҳо ба ма гӯянд ки кай ва дар куҷо. Ман тайёрам. дар ин муҳориба ман осеб нагирифтам ва тайёрам ки худи паго муҳориба гузаронам. баъди муҳориба табибон тафтиш карданд ва гуфтанд ки як рӯз истироҳат кун тамом. акнун ман намедонам ки паго чӣ кор кунам. ташаккури зиёд ба ҳама онҳое ки мухлисӣ карданд, дастгирӣ ва ғамхорӣ карданд. ба пеш ҳаракат мекунем. камарбанд наздик аст иншааллоҳ, гуфтааст Мавсар. хотиррасон мекунем ки Мавсар Евлоев ҷангвари бебохт аст ки рекорди 15-0 дорад ва дар UFC аллакай 5 ғалабаи пайдарҳам ба даст овардааст. Мавсар худи ҳозир дар рейтинги вазни ним сабуки UFC дар ҷои 14-ум қарор дорад, аммо баъди ин ғалаба ӯ дар рейтинг боз ба боло меравад. Мавсар Евлоевро чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов табрик карда гуфт: табрик бародар, муҳорибаи беҳтарин. дӯстон, бояд гуфт ки Мавсар ҷангвари хеле боистеъдод ва рӯҳан сахт аст ва шояд ки дар оянда ӯ низ чемпиони бебохти UFC шавад. сеюм рақами рейтинги UFC дар вазни ним миёна Леон Эдвардс баъди ғалаба дар муҳориба бар зидди Нейт Диаз гуфт ки бояд рақиби навбатии чемпион Камару Усман шавад. биён Суханхои Эдвардсро гӯш мекунем. ҳис карда истодам ки бояд довталаби навбатӣ барои камарбанд шавам. ин нуҳум ғалабаи пайдарҳами ма буд. ягон кас кори кардаи маро такрор кардагӣ нест. ман омода будам ки бо любой рақиб вохӯрам. муҳориба бар зидди Ҳамзат, Нейт ва Билол Муҳаммад пешниҳод карданд ва ман розӣ шудам. ман гуфтам ки бо любой таи онҳо тайёрам ки вохӯрам. ин шахсҳо дар топ 10 рейтинг нестанд ва ман ягона шахсе будам ки барои ин муҳорибаҳо розӣ шудам ва ҷои худро дар рейтинг дар хатар мондам. дигар топови ҷангварони вазни мо ба ғайр аз шиштан ва шикоят кардан дигар ягон кор намекунанд. ман ҳамоне ҳастам ки визувҳоро қабул мекунам, ба муҳориба мебарам ва ғолиб мешавам. барои ҳамин муҳорибаи навбатӣ ман бояд барои унвон бошад. ҳамаи ҷангварони вазни мо мегӯянд ки ман арзандаи муҳорибаи унвонӣ нестам ва акнун ман ба онҳо гуфтаниям ки баъди муҳорибаи имрӯза онҳо бояд бахшиш пурсанд. шумо гуфтанием ки Ковингтон ё ягон каси дигар кори кардаи маро кардааст. ман ҷои худро дар рейтинг дар хатар мондам ва 9 ғалабаи пайдарҳам ба даст овардам. пас ба ман гӯянд ки кӣ сазовор аст ки барои камарбанд муҳориба гузарона, гуфтааст Эдвардс. дӯстон, дар ҳақиқат Леон Эдвардс барои муҳориба бо рақибони берун аз рейтинг розӣ шуд. дигарон ин корро намекунанд ва албатта ки ӯ сазовор аст ки барои камарбанд муҳориба гузарона. онҳо бо Усман як маротиба вохӯрда буданд ва Усман ғолиб шуда буд. не ки баъди ин муҳориба Эдвардс 9 ғалабаи пайдарҳам ба даст овард ва ман фикр мекунам ки ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. не ки дӯстон, баъди муҳориба бо Диаз ман фикр мекунам ки дар муҳориба бар зидди Усман Леон шанси хеле кам дорад. не Диаз зарбазани сахт нест ва зарбаи сахт надорад. не ки ба ин нигоҳ нокарда ӯ дар охири 5-ум раунд қариб буд ки Леон Эдвардсро ба нокаут рой кунад. ва акнун тасаввур кунем ки Усман бо Леон чӣ кор карда метавонад. Усман дар муҳорибаҳои охирони худ Хорхе Масвидал ва Гилберт Бионсро ба нокаут рой карда буд. барои ҳамин Леон шанси хеле кам дорад. ҳам дар стойка ва ҳам дар гӯштинг Усман бартарии калон дорад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? Леон дар вақти муҳориба ба Усман проблема сохта метавонад ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесанья ғалабаи худро чунин шаҳр дод. баъди муҳориба ба анҷом расидан ман ба Витори гуфтам: бале, ман ба ту маъқул нестам, а ту бошӣ ба ман маъқул нестӣ. не ки ин муҳорибаҳои омехта аст. эҳтиром пайдо кун, чунки дар бозии мо ин чиз нест шудааст. ва боз ман ба ӯ гуфтам ки ман ғолиб шудам, аммо ӯ бо ин чиз розӣ нашуд ва гуфт ки ӯ ғолиб шудааст. ман гуфтаним ки майлаш, агар ин чиз туро ором кунад, пас ҳамин гуна фикр кун. маро тамоман ягон чиз ҳайрон накард. шумо медонед ки рақиби навбатии ман Роберт Витакер мешавад. дар якум муҳориба ҳамон ман ӯро 2 маротиба ба нокаут рой карда будам. намедонам ки аз сабаби ковид моро чӣ интизор аст. ман реваншро дар кишвари худ Окленд гузарондан мехоҳам.
ва ман мегӯм ки кай и кор мешава, на ин ки ту. Медонӣ барои чӣ? Барои оне ки ман шоҳам, гуфт Адесанья. чемпиони нав дар вазни 57 килограмм Брэндон Моренно оиди ғалабаи худ дар муҳориба бар зидди Дэвисон Фигередо фикроша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ин беҳтарин лаҳза аст, зиндагии беҳтарин. чанд маротиба маро аз UFC ронда буданд. ман дар пастии зиндагӣ будам. не ки ҳозир ба ман назар кунен, ман ин камарбанди вазнинро дар даст гирифтаам ва худро беҳтарин ҳис мекунам. ман барои ин чиз меҳнати хеле калон кардам. ман ба ин варзиш аз дӯстдорӣ омадам ва акнун ба ман назар кунен. ман дар даст камарбанд дорам. ин лагери тамринии хеле дароз буд ва ман ҳамаи ин 6 моҳро барои ин корро кардан хуб истифода бурдам. ман аз моҳи январ омодагии худро оғоз кардам ва нақшаи мо дар ин муҳориба чунин буд ки имрӯз бояд мо баромади беҳтарин нишон диҳем ва мо ин корро карда тавонистем, гуфт Моренно. дӯстон хотиррасон мекунем ки Брэндон Моренноро як маротиба аз шоуи The Ultimate Fighter баъди мағлубият ронда буданд ва баъд боз ӯро аз UFC барои мағлубиятҳои пайдарҳам ронда буданд. аммо ӯ орзуи худро нагузошт ва ба сӯи орзуи худ ҳаракат кард ва акнун бинед дӯстон ки ӯ ба орзуи худ расид. нигоҳ нокарда ба ҳамаи пастиҳо ва мушкилиҳое ки ба сари ӯ омаданд. мо низ дӯстон ба ҳар яки шумо чунин муваффақият орзумандем ки ба орзуҳои худ ба монанди Моренно расен. дар канал обуна шавен то боздид хонаободу сарбаланд бошен.